гузаштан ба организацияи UFC барои ҳар як боецаи муваффақияти калонай ва шумо чӣ хешид ки ҳамин организация дар омаден ва мара Беллатор гуфт, ПФЛ гуфт, ман ягонча контрактша мисол нагирифтам, фақат UFC шуд кардам. Сапернике ки Наимов Азад дар вазни муин мебурои оянда. Қатиш задан мехоҳӣ, намехоҳӣ? ҳама вақт фақат худм дахил мегум ма чем мисол и кора карданам биё ман нишон тим да халқ мақсад реальни чиза нишон тим. Чӣ баранги дига боецо сторис намекунӣ? Вақте ки ҳамин данават кандерда якам бор бой додум. Ҳамун рӯзе омад ки нем хали як бора хали да чуқри меғалти ку ягон кас дастша наметията. Меомадам ара даже гуфтан бро кор куже бас айта ҳама че нишон додӣ ки ноли наметонӣ дига ягон кор кардан наметонӣ. ҳамин победа барои шумо чанд қадар муҳим буда ин победа? И победа мисол неми жизнь хати муҳим буда. Хабия уже мисол нашид да ҳамин раҳ мода нагуфт. Мумкин ки худованд мода ҳамин қа насиб дода будае ки мо то ҳамҷа мебем ҳамҷа уже буд меша. Акай муҳим бои навбатитон кай мешава ва шумо хеле ягон одаме ҳастае ки мехоҳед ки имина қатъиян вақтагон бироед? мо ҳам хали шароите надоштем ки ма бояд збор и давлат барам мусобиқаи давлат натури мо ҳам шароита набуд. Бародаро чӣ хеле медонед мо ҳар барнома шуморо дар бораи платформаи Pocket Option тавсия метиҳем ва саволо бениҳоят бисёр шудан ки ака чӣ хел регистратсия кунем, чӣ хел пул партоем, чӣ хел пул муносият кунем. ҳозир мо ҳамаша оддӣ кардан мефаҳмонемтон. регистратсия кардан бениҳоят осона мода фақат эмейл дар кор мешава ва ҳатман промокоди мо. Эмейлмона менависем, промокоди авлод 100 ворид мекунем, 100% ба депозити худмон бонус мегирем. Аҷа дар тарафи даст чап профил аст, дар он профил мегирем бародаро ва дар инҷа ному фамилиямона менависем, номерои телефонмона ва сои таваллудмона менависем, сахранӣ мекунем, аллакай мо верификатсия мешем. Дар тарафи дасти рост шотои шумо астай форекс дигаш кадом шоти ки шумо дар мақулаи вибр мекунед. Аз қабили крипто аст, метавонед ки через криптовалюта, метавонед ки через картаи виза ва ҳатто метавонед ки ба картаи тоҷикирам шумо шоти Pocket Option-тона перкунена интиқол бо карти тоҷикӣ ҳастед. Ва вақте ки шумо промокоди авлод 100 истифода бурдагӣ бошед, $10 шумо $20 мешавад. Продолжить и оплатить мекунем бародаро. дар инҷа шумо дар картаи душанбесити ки алиф метавонед ки шумо метавонед ки пула пардохт кунед. Шумо дар ҳамин номерои карта 106 сомон мепартоед, ман интиқол додам. Пахш мекунем, платежи шуморо тафтиш мекунанд ва пултон дар Pocket Option мегзарад. аз тарафи даст чап финанси аста мебурем, вивод средств аста. пахш мекунем. дар инҷа баланси шуморо нишон медиҳад ки шумо чанд сум дар баланстон дорем ва минимали суми гирифтантон чанд сум аст. Минимали суми гирифтан $10, яъне ки шумо метавонед ки ай $10 болора бигиред. чӣ хеле ки ҳозир Юсуф нишонтон дод дар платформаи Pocket Option барои кора сар кардан пули зиёд доштан муҳим нест. $5-10 дошта бошед метавонед смела кора сар кунед. Ва як хабари хубтон дорам, пештар промокоди моро агар истифода мебурден, регистратсия мекарден, 60% бонустон медод яким депозитонда. ҳозир боша агар промокоди авлод 100 вақти регистратсия агар истифода барен, 100% депозитон мета. Ва сроки ҳамин промокод ограничения, яъне муаққатия временияи. Метавонед ҳозир бидорен регистратсия кунед ва 100% бонус бигирем бародаро. бародаро чӣ хеле ки медонед ҳар барномае ки мо платформаи Pocket Option шумо дар тавсия метаҳем ва охириш дар якта сделка карда шумо дар нишон метаҳем. ҳозир якта сделка мекунем. ва чӣ хеле гуфтем дар боло бародаро барои ана кора сар кардан $5 дошта бошӣ басай. ҳозир мо $20 партофтем ва $10 шуда сделка мекунем. я бародаро ай ҳамин точка $10 тарафи поён гирифтем 1 минут. бародаро чӣ хеле ки ден дар охирон момент зелкаи мо плюс шуд ва ай $10 $9.20 тоза кор кардем. яъне $19.20 шид. аз ссилкаи зери видео истифода бурда регистратсия кунед ва промокоди авлод 100 истифода бурда 100% ба депозитон бонус гиред. ногуфта намона ки промокоди авлод 100 времения ва буд мешава успет кунед. то чӣ фикр дорӣ? салому алайкум бародаро, тамошобинои канали Авлод Медиа. Салому алайкум инчунин хоҳаро. ана барномаи навбатӣ, яъне подкасти навбатии мо номаш ту чӣ фикр дорӣ ва имрӯз меҳмони барномаи мо яке аз рамзгарон, ана яке аз боецҳои машҳуртарини ҷумҳурии Тоҷикистон, Муин Ғафуров. хуш омадӣ бародар. ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки ана камтар формати подкаста дига кунем, яъне дар бораи як мавзӯи определёни гап назанем. умуман дар бораи ана Муин чӣ хел сар кард, чӣ сабаб шид, барои чӣ сар кард, худаш мехост ё ки орзуи он кас буд. умуман дар доираи ана
чӣ хел сар кардани муин яъне автобиографияи муин айгиҷо сар кард чӣ хеле шид ва тоҷора чӣ хел омад чӣ чизоро паси сар кард ҳамин мавзӯъ ҳарф бизанем. хуш омадӣ брат. акай муин мегуфтен камтарак дар бораи хитон ва чӣ хел шумо дар ҷаҳони ММА даромадем. якум салому алайкум раҳмат кам барои файруд кардагитон. вақте ки ман гӯшти машқ мекардам гӯштини волни дар зали лӯчов физкултурни суда 2008 буд ёки 2009 хато накунам. уже ма фақат тамошо мекардем дастони бозӣ мекардем у тамошо мекардем дар телевизор UFC пешинара ва як ямиқи залк шудан бародармон Аҳтам Хокиров мисол ҳамчун тағоим залк шудан дар зали Динамит 2009 уже сар шуд ҳама овоза ММА бо вақт чихи бой бесправил ҳама ҷода фақат бой бесправил мегуфтан ҳамин чиз сар шуд. ман майда будам тамошо мекардам 2000 хато накунам 2011 буд ёки 2012 уже 2012 ман худам хостам ки ба ММА гузарам якум ба Вой самбо курткаки 2012 ман ММА гузаштем гӯ меша соли 2012 ана ростӣ ана дигарро намедонам ба иззати нафси он кас расидан нестам. ана ҳамун ченои 2012 мо 20 сола бача будем яъне студент будем ёки як сол галидагӣ будем студент будем. ана якумин одаме ки бой бесправил мегуфтем намедонистем ММА ихел намедонистем хай Фёдора мумкин камкам боёша телефоно навоб чи телефонои видеодор буд тамошо мекардем. ана муин яке аз байцое ки таъриф нашава медина машҳур кардагида мисла мобайни ҷавонода хеле як хайпи калон шида буд ку муин брома буд як чорабинии калон шида буд ба фикрам ана бой вечерара гирифта буд барои ҳам қадар мо раҳмат мегӯем тура айноми худмон айноми подписчикои каналмон ки мақсад ҳамин чиза дар байни мардуми мо машҳур кардӣ ва тонистӣ ва мо фахр мекунем ва фахр мекунем ки ҳам хеле шиносем бародарон на самом деле муин қати мо суҳбат чақчақҳомо слишком озод мерава ҳозир муина пешакӣ гуфтам ки бача ҳамин камероам гирон шид тасаввур ки камеро нестам гуфт намешава хеле не ки муинҷон кӯшиш ки бишава. хуб муин ана иҷа я бародар савол дода амҷода ашушения ки пешай бой меброи чӣ хелияй ва баъде ки ғалаба мекунӣ чӣ мешава. якум таҷрибае ки якум бой буронагӣ ман хеле мисол нақл кунам ки уже таҷрибаи ҳам якум ша бугу бабу далши ша бугу якум профессионали бойтон кай буд ака 2013 ёки 2013 байнаш шуда алаш прайд не астафло давай да магнитогорс ба омадам ба уже да алаш прайд 2014 баромад кардам якум бор буромадам ҳама любителиски баромад мекунанд ман якум бор профессионал буронагим чихела уже бо отдельный пацан мохи 16 солаи 17 солаи мам халим мебурам бойнатим да байни халқу қодар тоҷик россия дамодаге ку бойнатим нигоҳ ҳама номагиритсай фақат фикр ки бойнатим мисол да байни халқа пададид накунам ҳамин фикри акида фақат ам хали буд хабронадем да уҷа шигуна аллоҳ ки дастболо шудем авшена якум пешай бойбурӯӣ вай мекардан хаки мумкин ки дар байни мо ҳамин гапҳо бошада ки ман намедонам дар ина дар дигар тарафҳо ҳеч ки халисо фикр намекунад ҳозир ки ман ина мерам дигар ҷо машқ кунам баймуда вай да уҷа машқ мекунад вай хали машқ мекунад ӯ қатъи ӯ команда машқ мекунад ёки номи ягон каса мегирад мега вай да ӯ команда машқ мекунад ва ҳамин ҳаваи қатъи тира меҷиқанд ман мебурадам ама фақат мегуфтам гӯш ки дар киҷо машқ мекунад ки дар киҷо машқ намекунад мо дар фарқ надорад ӯ диранда ӯ ёрдамаш ҳамин тарафтем мақсад мандраш мешава хеле волноваться мекунӣ пешай бой ами мақсад развивал кардаи ҳозир медонӣ ки мебурӯи о я хатнакум ака ягон 5 боим да 4 бой 6 боим да ин хали полни айпишти нами гапо вай қатъи ӯ команда машқ мекунад ту яке ҳама ашиба накунӣ ки команда ваё ҳам хали қатъи зуран ёки хали накунӣ ки команда ё ҳам қатъи уже автоматически ки агар ки ту да ҳамон кор ку 100% зур бошӣ уже 50% мешӣ конечно фикр уже фикр ҳамин любой кор дар мушкилиҳо ҳастанд ҳамун моментҳои аввал дар ягон вақт хеле шида буд ки фикри бас кардан накарда будем фикри бас кардан дар аввал не то ҳозирам вопшим не аввал даврои аввало да хеле беоила буду бечи буду фақатам тоқа будам охи ман мисол чӣ хелай хонагио я ма я модарам хатим я фикр мекардам ки гуфтам я басш кунам бизам барарам кор кунам ранги одамоа бишин ранги кор ақапем
دلش خونگی آخرونیم گردیم افشم زندگی رو با گفتم بیا خیلی قدر اومدم من این سال نمی عمر ما که بیاد چند ساله نه 28 چند قریب 25 سال 23 سال ما دامی سپورت دیگم بیا خیلی با دلش حرکت کردن در کره ان شاء الله خداوند با یگان راه خوب میبرم мо ҳам умед дорем ана як кас навиштае ки ба фикри муин ай байни боецҳои тоҷик якумин одаме ки шанси бисёртар дорад ки титула меёра тоҷикистон титули имина UFC-ра конечно кия ки шанс дора умуман мумкин боецҳое ки дар UFC нестанд ту мумкин бидоне ки ҳаваё мумкин биёранд мумкин мақсад фикри туда чикор кардан дар кор мисол ма ягон бор ҳама чиз ака мисол фикр накардам ки ё мақсадам ма якум тоҷик мешавам ки ҳам чиза мебиёрам ё ки ягон тоҷик ҳам чиза мебиёра фақат ҳама вақт боварӣ дорему ва дар ҳаққи бародару дом мекунем ки кадоме биёра главне ҳамин любои тоҷик биёра барои мо фахрае фикри те мақсад мисол ҷавоноам ко мисол мешиносӣ гӯй мисол ман дар сфераи худам ёшора медонам гарчанде мардум намедонашон ки ман медонам ки ҳаваё талантҳои зуранд мақсад аюдаи любой корҳои хуб мебуранд мардум намедонашон ояндашон хубай ба фикри те ам хеле бачаҳо киянд метавонӣ чанд каса номша бигирӣ агар бидонӣ немай хеле бисёр медонам ака бисёр ёшо медонам мақсад ҳами дидаистиша ки ҳами байрӯи чутиёи те ҳамун одам мақсад мешава мегӯй ку ояндаш зури бадай ҳозир ман ака хеле гирем байни 7 сола 8 сола қариб дар тоҷикистон бисёр маш намекунам хеле 100% не ки мебиём ки ҳар соле ки мебиём ё ки на мисол баъди 4 сол баъди 3 сол омадам ай байни ҷавоно хеле мақсад ёшо пешавишон зур шуда ама хеле гап на қатишон мисол намешам ҳам суҳбат нестам ё ки бисёр қашон тренировка кардам ихе наметавонам лекин фикр мекунам ки бисёранд тоҷико бисёранд хай бо маълум мешан ака вақте ки организатсияи калонда ки баромад мекунанд ку бада уҷа маълум мешан ба уҷа бетавонӣ ки ягон минин хубрӯри гузаштан ба организатсияи UFC барои ҳар як боецаи муваффақияти калонай ва шумо чӣ хешид ки ҳами организатсияда даромаден ва ашшенатон чӣ буд ва ай дига организатсия чӣ фарқ мекунад организатсияи UFC ма ина мисол вақте ки ван FC баромад мекардам мара Беллатор гуфт PFL гуфт ман ягонча контрактша мисол нагирифтам фақат UFC чуд кардам бисёр мисол вақти ма ай пиштам чи сарф шуда цели ма ки фақат UFC буд ман ягонча нигоҳ накардам ам раҳ дарафтам ай 2015 ҳами якбор дастаи дар чизе буд ки мара гуфтанд ки мисол боецҳои UFC дига хеланд ва ё дига уровнянд мо ба мегӯм фақат як гап мегӯм ман фикр мекунам ҳамин одамизод хаяка ҳама ҷуда хатогӣ ҳаст агар ҳами хатогӣ накунӣ фикр мекунам ки иншоаллоҳ бо пештар тезтар мери айрӯи ҳами хатогиҳо бисёр боецҳо чизо мешканд ав уҷода гуфтан дига уровня ва ё ман гуфтам не ҳама ягай барое ки ман қатъи бисёриш маш кардагио медонам ҳамаш ягай ҳамин цела мондам ки UFC 2019 якум ход ки нашид бо данавайт контейнерда мисол весагонка чизони то буд айрӯи ҳаваи мағлуб шудем чанд кило вес ганят кардӣ ҳамҷа او کنم مثال خیلی ما میگم یک خودم مثال فکر میکنه که 24 23 کیلو کم 24 کیلو 24 کیلو وزن پرت افتاد مرا برای بسیار وقت معلم در امریکا میگه که تو بسیار وقت گنیان میکنی ایرو اول دیر واسناید میشی سال 2020 چند درآمده نکا 22 ختم بعد давай чемпион шудан то но да LFA ана як кас навишта гапҳои дили мара навишта худат медонӣ ки дар сфераи ҳозир ҳамаи сферада агар гап назанӣ ва навиду набошӣ мақсад продажа ва исус набоша ранги чӣ хеле мераб ё ки анкалаев ё ки титулаш дад карда хов мери акас навишта ки ана акай муин чӣ ба изо мекашӣ кам гап мезанӣ ту бояд чахчах кунӣ гап занӣ ана баъд чӣ ба ранги дига боецҳо сторис намекунӣ خیلی اکا مثال نه خیلی با خودمون جواب مثال بسیاری مکه همه چیزا را یا فکر میکنی با ما اسم که همه چیزا مثال حضرت همه چیزا ما در کار نیسته ما همه وقت فقط خودم داخل میگم ما چه مثال این کارا کردم بیا من نشون تیم داخل مقصد ریال چیزا نشون تیم ما میتونم مثال در استوریا برام خدمت ایگیرم او گیرم گپای هوایی بسیار زن وضوح کنم نکیم درنگ ما مثال که راهی ما вообще دیگه چه ما میخوام ریال مثال نشون تیم داخل چیزی که هست همون ریال
100% ва мо умед дорем ки нишон медиҳад чи хусусан худам боварии калон дорам ва ами хоксорие ки ами чизе ки пеша кардагӣ ами чиза главне ай даст додан дар кор нест. Ами сарбаландӣ гар бихоҳӣ мега бо ҳама як ранг бош мега. Ами ма тра мебинам қатъи ҳама як ранги мақсад дастат пеши бардай калонай майдай ҳами чиз оянда имрӯз не пага не рӯзига ҳосилша по-любому метия. Ва ҳами чиза кӯшиш ка ки умуман титулам ки гирифтӣ ҳами чиза умуман ай даст натӣ барое ки аксарияти бисёр мешава ки блогеро мо ба ецора мақсад сторис мекунем дастгирӣ мекунем баъд мада миян мекунан ку жалоб мега акай хелша мақсад сторис мекунем новобаста кадом организатсиядай ё шай пирай калонай мега то раҳмат мо намега ки гап дар бораи раҳмат нарафтесайда. акай муин шумо дар организатсияи UFC 3 бой гузаронден ва мутаассифона дета мағлубият шид ва якта охирон бойтон бохт шид ва шумо ҳами давлени ва ҳами стресс ҳами хейт комментария ва дига дар чӣ хел паси сар кардани мушкил ёра ягон кас шуморо бадаг морална кӯмак мекард? не мисол دیدن چی خالی شد نه حوزه ده بوی کی دوزن بوی ده دیگه مثال ایش چیزا ما دلش نگونا میکنه برای کی او موکی کی داروی تو اگه موکی داروی او یا شیوی مدرسه همه این چیزا ما فکر میکردم حوزه وقتی که هم دنوات کندر ده یکم بار بوی دادم همون روز اومد کی نم خالی یک بار خالی دا چخری میخالد کو یکون که از دست شنا میتیاتا هم خالی با فکرم بیشتر آدم خالی زوج دیگه ولی همه میپرته تا ولی دیگه راه نیست که تو بودم خبروی دایا چکری با وجود مثلا فریدون یا برات مثلا با یا اکای دیگه بود اکای شورا دکاس بودن فقط می اومدم اونجا مرا اینا بود دوپینگ کنترل که قبیدم که مثلا روی اپلیکیشن چیزو قبیدم 6 ماه پون اسپورت محکم کرده بودن که ممکنه بود بارو مات کنی می اومدم مرا داج گفتن برو کار کوجه باس ایت همه چی نشون دادی که نالی نمیتونی دیگه اگه کار کردن نمیتونی آدم نزدیک خطا نمیگه پرو گفتم آدم مثال با ما یگان بر خیلی اولی آدم بگونه چی میگه تا آدم بگونه چی میگه تا آدم بگونه ایره چی میگه نکی راست بعد اوجه می اومدم یه فکر کردم یا چند بار فکر میکردم که خیلی اوجه مثال نشد نه همین راه مودر نگفت ممکن که خداوند مودر همه نصیب داده بوده که ما تو همجا میبیم همجا اوجه بود میشه نصیب ما همه خبر گفتم بود میکنیم همجا گفت کی بود می 2021 کا 2021 سال پیش کا و میبرم ترک روی در امریکا بود گفتم میبرم ترکیست کاماس دالش رنگم سوم کور کدا گارد میسول خطا غم نمیتی هیچ کی اگم گپ نمیگه هیچ کی نمیزنه دیگه 20 کیلو گانی نمیکنید میبرم میگردی و یا فقط میومدن میگفتن صبر کی کورو تا اگر 40 ساله باشی کورو اسپید میکنی ببریم راو دالش مقصد قدر عمر تدگی در اسپورت دالش حرکت کنم دو کس فقط میگفتن اسوی آخران بایی که شما گذراندین اکا بنیاد خوب برآمد کردین شما رو تبریک میکنم یا باری دیگه و همین پابدا برای شما چند قدر مهم بود که این پابدا این پابدا مثلا نمی جیز خیلی مهم بود کراف ایزنوس باید بچه گفتم موینا گفتم گوش که برادر اگر امیر زدنی باشی بزن اگر نزدنی باشی بیا ما میرم همه چیزا میفروشم میمونم میگم که دیگه باید کدوم اوگل دادی کابود красный угол ё кабуд гуфтам ки ҳамин ба сини угол дар дуюм раунд сапер дика кала қати мезана то дуюм раунда як балока биқаб кала қати бизанаш по ма ҳама чиза мемонам коэффициенти 64 дад брем гуфт ака нака гуфт хеле нака дар кор нестай як кас навишта ана саперники ки наим фазат дар вазни муин мебуроя оянда қатиш задан мехоҳӣ намехоҳӣ نه که زدن میخوایی شبکه دم سو организация میخواد که اینا باور نکنی بخون ولی که آخه ولی او مثال تو قطیما برآمدن یا که ما قطی تو برآمدن بایم نو یکم بویشه بو مثال بوی زور نشون داد ممکن که باید تستر قطی یگان آدمو سوز یگان رای سوز قطی باید ببینیم اون وقت ساعتش بیا بو خوبتره мешава ки ана боеци зур бошиву гапзан набошӣ мақсад трешток нами чизови исуси накунӣ и хеле тез мера ё ки боеци хали средни бошиву ҳами чӣ бошӣ трештокер бошӣ
من فکر کدامش بسیارتر شانسی بالا رفتن داره. نه باید همون ترشتو خوز یا زمانهش دیگه کی همه شو بوی که شو راز اگر که سوپر باید سینما میگه که دنیا بشه یا هیچ چند فایزی امی بوی ای بویز ما وقت میگفتم که امی 80% گپ چپی گیردی بوی 20% هم دری 8 کنجدای 80% گپ چپ نمو فیس تو فیس تلک نک جنگ نک اسن خیلی مثال کنه وانیفستر گزه چه من 18 ساله بودم رکوردم 8-0 بود ما فکر میکنم که باید داو خیلی پروسه باید کنم نه که ما روی شو پو میکردم خیلی داو پاتسانی انا ما می مثال پیش ستوریسم دا آزاد بودم دا نو یک مسکم دا گوشم کشو گپ زدم که موی سر میپره چیزی آزاد بودم سین سال میروا уже همون میگو یک ای با یکش نه که حاضر موین همین آزی همین موینی انا با گفتی خودش که همه چیز رو باز کنه حاضر همین تو دامی چیزو دار کرای کدان در که با در دایره همی منتالیتی خود مونده مقصد و خالی که او میکنن او میشپن خنه پروست اگم پریکول چنا میکنی که ما فوتبال دا میبری پریکول میکنی که اگر ببری تی تو آرتیز اکو که میبری خالی خاور میکنن من سوند فقط اول میگرفتم بوزو میکردم همون چیز در نظر ما زور میتو ولی که ما یهوش بدون چی که خون در جوشه نه فرانسوی مثال بردم همون کار کردم خیلی نمیودم و معقولش نمیودم اون میکردن در ماچی نصیحت میکردن که بعد چیکار چوکادی این خالی داغزه وانفسی که گریف ماکا یکم سوال شه هوای بود یکم همون سوال شه هوای بود که تو خود زمین بویا بری مقصد در بین خلق تو چی کوکا نشون میدی ده همین سپرینگ تا میگه یک زن نکاوت کنی تو یکون سلیبریت دوری کی سلیبریت همون چه دو پراز دوری کی برای خلق نشون تی ما ایستادم فکر کردم اونجا که چقدر او قدر نصیحت ها مو بچه نصیحت گوش کنیم که او قدر نصیحت ها اومده گفت ولی خیلی باید بوی گاب میزنه من گلاون بوی برو با بریدی چی گپ شید بریدو او قدم بالای واسه میگه لیک با ایزم فرمان فکر کردم گفتن همین بچه از سرخم شد جان اپراتوری ما میترسن ترا بگن میکروفون رو که کمتر میکروفون ایست کرد برام خاطر بپرس بگو بخشش برات نه ساعت وای زکات تو گره انا موین یگون وقتش دیگه کی زنگ زاگم مقصد همین یک 3 سال اخیر یک جای بیا بینیم مقصد یک نشناخته رازبور که ماشین خدمت من که گپ زنیم دیگه هم خیلی اولاد ما فکر میکنم نه برای که یک ما چخلا که ایمینوی دام دوشنبه وجه کالون شگیم هم موجه هم دیگه نه امریکا دا میسو امریکا دا نه انشالله باید نشوه نه اصلا کس نمیشناسه نه اون کس نمیشناسه تا فهمیدی نمیشناسه تا میگه هم چنی خطا که چنی نمیدونم سینا یا چنی یوسفای ما بفرو ماشین بفرو گپ میزنیم نه نمیدوند که کی میگه طرفی کی بود سیریل گان نقل که که جون جونز نقل که یک اینه جون جونز نه انا کدوم باید سیرم خب فرو ماشین بگم ما گفتم یه بچه آروم شم ما رو آروم کردم میگه که شکون تاش نزنم نه فقط میگذارم مثال که نمیدونم خیلی چه مو چیز مو خم ببینن حالا بوم کم که فکر عقیدهشون دیگه میشه یگان پامخ میشه یگان چی میشه فقط بچلیکشون نشون میدن نشون میدن میگه ما یا کسی دیگه نوشته هم جگپ شده دوم است گوش تا دیدم میگه که چیکار کنم گوش مون خودمون بشکنم یا که خودش بشکنه خیلی ای پارا کامرا هستن گوشم سوزه که ما گوشم دا 2018 در امریکا شکست گوشتینی ولنیم 10 سال ماش که گیم نشکست این بای وایس هم ماش کم نشکست یار زال دست خواهد تاییردم همونجا شکست با خواهیم خیلی برنامه اوسا گوشتین گرفتم چیزی خاطر گوشتین گرفتم همونجا یا توگرام ماش شکست اهمیت ندادم که برام کرد من خودمو نقض نمیبینم نشکننده مقصد گوششون خودشون ای وقت خودت میشکنی گوش سخت از بعضی میستون شما میفهمی ناوشین هم استاد گوش ناوشین مال پنجیز شاپکای د سر گوش خنک میخره گوش یخ میشه شوق میشه خیلی میکنی یا گوش نداری اگر مهم بای نوبتیتون کی میشه و شما خیلی اگم آدمی هسته که میخواین که این قطعی هم وقت اگم بروین با یا 2 نفر هسته که ناموشون ایادم بروردم که صورتاش نبینم اونجا با ناموشون رس که میخونم ایرو صورتاش رو میشناسم همه جرما گفتن که همیو قطعی لیکن مثلا خوزیراش خیلی سل با روی توپ نیست کنترکت نواگیریم ان شاء الله بعد
бо ҳаракат ба тобқатӣ. Конечно, ман хиёл мекунам и мақсад камтарак нодуруст ай як бой бизанӣ ё ки ду бой бизанӣ сразу бигирӣ ҷон ҷонса визов партоӣ камтарак нодуруст ай. Аввалаш ки ҳамин чизо гапҳо ранги воздух мешаванд ҳеҷ кас қабулшон намекунад ғайр мухлисои худат. Дуюмаш ки камтарак чӣ метавонад да вақте ки ту серияи победат UFC да 15 победай я одаме ки як ду бой зага визоват мета агар бо ту дар ҷои ӯ бошӣ мегӯӣ чӣ гапа як ман бояд қабул кунам. Баъд мотиватсия ай ҳама мотиватсияи калон кӣ метиҳад? Мисол як каса мебинӣ ки ҳам мотивировад мекунад ки дальше бо пеш бурай. Ҳамин гапа гуфтам кӣ пеши рӯ омад сразу? Сразу? О марда. Ҳеҷ киси рӯза. Ягон фикр кардам ака. Ягон кас наомад пеши рӯ. Ягон бачаи майда кад ё ки хонагиё ягон кас наомад пеши рӯ. Ҳамин чиз ҳамин мотиватсия мисол ҳамин солҳои пеш ҳамин мотиватсия ҳамин буд ки хай мисол биё ҳаракат кунем барои номи падар, ҳаракат кунем барои ватан. Ҳамин хеле цело буд. Ҳамин роҳ да мақсад як кас дастта гирифт овардад ку. Кӣ буд? Не да именно чиз ММА мақсад ака актам ҳамин мисол тағоим буд. ҳамун мисол ма да ҳамин спорт дуроварда да ММА дуровард. Якм поражения соли чанд? Кадом организация? Чӣ ошушения дошти баъде ки мақсад уже чӣ фикру дар сарат зад? Агар дар ёд боша. Якм поражение бо баъд мисол як бурга якм поражение ки бои дуне ки дин поражение ма патсуит кадан уже ҷиқи леста буданда организация сахт мисол ҷиқи дака. Даже дим номер будум я дебюни бо ҷолинкер овардан. Арӯи ки ман ҳама худам ашиба кардам фақат гуфтам UFC мерам. ӯ организацияда ҳамин гапҳо ба фикри маъқул набуда. Ҳозир хе фикр мекунӣ лагиш намегӣ. Арӯи ҳаваи ҳамин организация маъқул набудайда. Конечно, чӣ дар як магазин медори номи дигар магазин мегирӣ мегӯ продуктои магазин зурай. Баъд якм поражение чиста арӯи яками ҳеҷ хеле фаҳмон хеле мақсад савод кад кор накардем, веса безеб ганият кардем. Восстановить кардан натонистем. Серьёзно относиться кардем. Полный. Ма худам недооценивать. Ма чанд боя неоценить кардем. Самоуверенность бисёр бад буд. Ма ку намедонам айрӯи ҳамаи чанд бор шатақ хӯрдагим бо яхе вақт мебурам ку ҳам хеле ақл мекунам. Инами даже ҳамаи охирон боям ҳами гуфтан уже ҳами кор кардан хестам гуфтам биё якоя стойка занем чӣ халите. ранги ма футбол. То чӣ қадар айҳо кусози ина мисол ина кора камака гашибка айда плана мешиканӣ. Плана бояд нашиканем. Чотки план қатӣ кор кунем ки илтимос мо ҳам ай ту хоҳиш бекунем. Чотки план мо ай пишти ту қатӣ кунем яхе одамо спорт кардан безор шудагием. Мақсад на мисол амият дагием ман қатӣ футбол мезанам ку. Мисол фифа да мебирам таку. Баъд 3-4 гол зиёд мешам уже баъд нағма книда медорам ку хе бояд эляк диққат бизонам хе реклама карда бисанам. Анам бояд ман накунам. Сакадиня 2-0 бойду Саудия. Хестам хирсай. Дидия канамо ашифка намиёяда. Ма сахт уверен сахти баъд ма мебурам дар боём. Боядам хел бошам не ки бо недооценид бояд накунӣ охири. Бо ина мисол пеша ҳами боя ку мисол Саид қати Саид бронаде машкам хай о ма ҳам майчи ава даже ашифка ҳавай да брондам. Леки ман фақат мегуфтам. Бо Саид қати дим раунда ма уро безем накардам. Не мақсад чи вақт кам да бромадем мақсад накарот кум уйдам лен. Ҳардиш дака. Ҳард у якмш дам дуюмш дам сеюмш дам. Не гуфтан таки бибро чи гуфт. Гуфтам амро гуфтам мали билет гирду гирехтмон Тоҷикистон. Се боя агар сеюмшам қабул мекардӣ се борда я чоҳ мезадӣ. О на мисол уҷа да он файткар Ҷон Ҷонс бидкой кана баъд я бразил. Ма маш кардастам мисол мера бой шакзон ва ёрдам додем маш кардастам. Билет тама уҷа 2 рӯз пеш харидам барои ки Тоҷикистон биём. 2 рӯз монда билет дагем ки бой намезанӣ. Гуфтам ма билет дорам гуфтам син билет таметем отказ гуфтам ма хонагио фарид дорам. Шедам беш намеёст ма намезанам хонагио мара фарид. Дига вариант нашуд охир. Мақсад шумо да вариант мекунанд ки ё мезанӣ ё намезанӣ дар дасти шумо я мақсад маҷбуртон кана наметавонад организация. 100% ака. Не барои ки мо ҳами хали барои зинами якм саволи ҳамида буд. ҳами айда вақте ки гап мезанӣ да гап ҷавоб гуфтан наметавонӣ безебайда. Бояд ҳама вақт чӣ сухане кардагӣ бояд ҷавоб дида гапат. Ма айрӯи ҳавои ҳам ду боя ма айрӯи ҳами тема қабул кардам ки вақте ма гуфтам ма рабати гуфтам любой каса тема қабул мекунам.
گفتن در دبی سعید قطعی هیچ قبول نکردی. من گفتم بیا ما قبول نکنیم. او بوی ماتکاش شد ویزام ندادن. گفتم بیا ما قبول کنیم میزنم مثال. ҳана ба фикри ту ҳози на дани момент умуман MMA дар Тоҷикистон чӣ хел пешрафт истай? ММА که که مثال یک Вообщем любительский спорт در تاجیکستان نرمالی خیلی зур نه زوری بعد پیش نرفته است. برای که حالی هم که مثال همون سخمای پیشینه آخه یگان چی علیش نشده است. схема пешина мисол бачо залда будан мисол як сағира буд кишинум дошт номушавид муроди асия ҳамара мезад мусобиқа ким ки мерафт. او اینه مثال ایروی ام که مثال حالی هم همون کارهای مثال یا آدمی که خیلی барои کمک شرایطی зала партов паҳлавон меган як трекдору мега барои норасии нон зала партов паҳлавон мақсад уже мебина ки намешава охир мебина ки мусобиқа дигар кас рафтестай ва одамое ки мақсад ман хоҳиш дорам да ҳамчун хоҳиш ман намедонам ин системара чӣ хелия кору боруш чӣ хелия ман просто хоҳиши мае ки ҳамун бачакое ки маълимо муҳтарам устодо вақте шумо мебинед ҳами як шогирдтон ҳами медонед ки шумо чӣ хела шумо пири коред медонед ки ҳами бача мешава мақсад я одами любой каси ҳами шогирдтон як отаи сумдор да якта дигаш дора ҳаваи отои ҳамвора папрасид мекунед як хоҳиш мекунед ки ака ҳамида влажене кин ҳами бача оянда парчамбардор мешава ҳаваё ҳами бачаҳако нараванд мақсад россия ва ягон ҷои дигар ҳамиҷа бестанд мумкин ҳамво сабаб мешава мумкин як кас ина мисол акаҷон ҳай ма ба фикри ту ака ма хайло мисол падари ма чиз кадака мисол гузашт не ки ма қатъи тағоям калон шудагиам ما هم خیلی شرایطی نداشتیم که ما باید زبور ای دولت برام مسابقه دولت نطوری ما هم شرایط نبود نکیم نمی اکتام توقعیم وای میکرد بچه‌ها که می بود مسابقه می بود چیز می بود مرا مثال بود ایزالی ما چند بچه‌ای که شرایط نداشت همه میگرفت یاردم میکرد می بود вот именно маълими устодӣ хиёл мекунем ӯ ин неста ки то ха бигири приём ё тишаи хелу хел мақсад ҳаматарафа мақсад битони дайди сидмиёя ку мақсад ама автобуси ки ҳамеёра бурдесай палвуму ди ҷои дигар дора ё ки я овқоте ки ҳамун деги ҳамво да мекунанд тиб аделна барои дикасга деги аделна намедозӣ ҳам дег просто ҳамети ишон ма ҳам тарафша гуфтесӣ бо ин чӣ кардем мисол бо ина мусобиқое мешид ки ман натури дар зал мебаридим да дар зал бачаҳо мебаридим лекин ما در زال بردم اون بچه در مسابقه زور در مسابقه ایمار زورتر نشون میداد با این همیزو اکاکتا ما تقوی مای من نمیگفت که ای جانی ما خیلی سال بدرو تجان که میگفت نیم بچه زوره این بروی بارمال که ای که تو زور شدی همه که برو مدی که بریدی بعد میبروی جا میگیری رزولتات نشون ته بجاگی ای خیلی تقابوزی بوری چیز نبود میگریف падешка одами зура мекард ки одами зур пеш рава парчами давлата тезтар боло бардоранд. Акай муин вақтое ки шумо мисол тренировка мекунед чӣ хел рӯз сар мешава чӣ хел чанд соат дар рӯз тренировка мекунед чӣ кор мекунед рӯз дига хеле бад сар мешава рӯз рӯшан мехезам ки уже афтова чанд вақт машқ мекунӣ حاضر یکم مثال خیلی نه تا حاضر نه چند بار که باید نگفتم که باید بریم فوتبال کنیم اگر چیکیم پا مایی باید مثال ما 20 جا مایی باید میرم در 2 ساعت کانکرین بگیو ماش میکنم هر روز همین مثال سل باید هر روز من 2 ساعت ماش کنم چیکار میکنم نمیکنم باید هم 2 ساعت من ماش لازم یا سر یا بگا نه در وقت پیش ای بوی چند 20 پیش ای بوی وقت لاگر دا ترینوچ لاگر دا این لاگر همین کنده الحمدلله زور ماش کردیم و یک وقتا یک بار قطیم بود من رسپیسنی را یک خودم خطا می نویسم مرا می نویسن که خیلی ماش خیلی ماش من پیش خودم یا ماش خیلی خوش میکردم یا روزا 4 ماش میکردم و اسم میاد سر خیلی دست پا کار نکردم پالوم رزولتات میشه که یعنی موین انا نصیب باشه که انا خدا عمرت بتا انا تو چند سالگی تا میگویی مقصد دوام بتیده یا که قوت و توانایی بله که قوت توانایی که من سل تیتولا که انشالله میگی سل همی چیز هوای حرکت کنیم کو رونالدو یا مسی چی با خیلی میگیم رونالدو را که بارکی ریال دا بودی
роналдо Юсуф амҷа оқ нигоҳ дора гуфт ман чӣ мегӯям? Не, ман медонам ки Месси намегӯяд ка. чӣ ба Месси не вай барои ки мисол ака натонист худаш тоқа ягон результат дада натонист Ки? явес дунё дида ка ки Месси чӣ ҳамин худаш тоқа результат дада натонист футбол спорти худаш тоқа нест но бия ка ёздаҳ каса гап туғри кардам лекин фанатои Месси ё наам қаққурат мунекнан неха чӣ хе бия гума ча ка Месси ҳам зурай роналдо ҳам зурай бо Месси зурай да Барселона зур буд Месси қати ки калон шуда ка қати кадом игроко результат дод ва Роналдо чӣ хеле омад ҷизда шумо ҳама инсоният до балечка бояд ҳам як тараф монӣ ҳақиқат қати ҳама медонад ка спортинг ҳеч ки надост Роналдо ай спортинг омад Манчестер Юнайтед уҷада ҳама аждаҳоро будан худш намедонад ки мардак меҳнат кард результат золотой меш Месси қати Роналдино қати луч игрок ки дунё да як команда бозӣ мекард и уже хави Иньеста бе у вақака Роналдино гуфтасам, уҷада вай Деко. буд як қопча игроко Медонам. зур буд бо омад бо луч игроко бо хави Иньеста дальше рафт шака ҳай ҳама баъдси ки маъқул айта кияй мақсад бо ёш ай ҳама баъдси ки маъқулон чиз вопшим ҷон сака ҷон ҷонс неки ми хали бисёртар вақт мехостум ки ҷанг кунам айвеси сабук Антонио Петис будака петис фақат мебурдам зал дамаш мекардам стило авай мекардам мепардам бари сетка хати мезанӣ як копча кор мекардам дастони ҳамаму ҳам зурай хиранги текен мезани ҳамара мезанам агар муҳим баъд намешид чӣ мешид бу ин баъс намешид корагар мешид чӣ мешид агар маҷбур на я ҳамара президент наву духтаракора баъд ятша гуфтан ту чӣ мешавӣ гуфтаи ман духтур иша гуфта чи ман муаллима баъд гуфта чи гуфта ман занак ман футболист мешидам ака ман фигр мекунам футболист и орзуи футбол и орзуи мақсад нарасидаи ҳар як пацан айда мардак калоншака любой кас мехост ки футболисти машҳур шавад любой кас на мефуридеш ки реал да уно ҳала мадрид баратари сахт гузяка акай муин шумо дар ҳамин раҳи ММА хела мешавад ки мисол ҳастен ва бисёр опытҳоро гирифтагиен бисёр чизоро сартон гузаронидагиен нафарое ки нав ҳамин сферада медуроянд ҷавоно чӣ тавсия доред ба ҳамо ҳамаша ҳами гуфтака ки чиз ҳами бояд меҳнат кунӣ машқ кунӣ ягон раҳ ягон мақсад чихри пасти ягон ча фикр накунда ҳар як пастӣ бо иншоалло худаш бо баландиё дорад чизои хуб дорад худованд бо раҳҳои зуртар нишон метаҳад дар ҳар як пастӣ барои ё бой метӣ бо имнои любителискои бачаҳое ки мебуроянд ва ё дар любителиски бой ҳамтиям вай бояд ҳаё дар дилшикаста нашаванд вай ки бо профессионали рекордои худша дора раҳи худша дора профессионали вообще дигар рай ма любителиски 1000 бой загем қариб чанд бой загем як қопчам сурха загем барои ҳамашда бурдборӣ он вақт ба пеш некам қашан будонам ки раҳи осон неста не конечно ягон намуд спорт раҳи осон нест ҳама вақт ман мегӯм ки ягон каса бинам дар раҳ медонӣ чӣ мегӯм ами агар нахонӣ бесавод бошӣ мақсад агар сахт нахонӣ да хеле сарсаракӣ агар умуман нахонӣ баъди савол айда гӯш кар одам бесавод метавона братан дизди зур шава дист хеле ай круг васа кадом круг круг агар профессионал баша ма опыт мегирӣ ҳамин аст бозор ака савдогар мебиёя кор медона ягон чи магазина намедона ки дар чи ҷои магазина як ҳафта 2 ҳафта 3 ҳафта уже аз зиёд мекуна уже нархора медона ки ҳамин 18 симия уже клен қати гапзаниш кам тарсоз мешад байни яс дар чин як сол клен мебиёя уже медона ки ҳамин клена чӣ хеле гӯша шикани 18 сим мега 20 сим мисол ва мега бия ка 19 сим 19 сим мекунаша як сим дар кисаш 18 сим дар шаш мета як сим дар кисаш мон ин лекин хондан аввалин дараҷа барое ки ҳама тарафа якм ҳам барои мақсад илм барои мо алҳамдулилла ма мусулмонем барои илми худмон ки дар ягон ҷо мо худмон бояд шармандагӣ худмонро нишон натем вақте ки дониш дорӣ як ғарибӣ мери як ҷо мери уже дилет пир
ҳамун чизра нон мебиёра даже ту ягон кор накунӣ спортсмен ам набошӣ илмат қати соҳиби нон мешӣ саломат бошӣ. Аксарияти баъзан ёшоро мебинам байни русо, қазоқо, тоҷикои худмонам меброян ҳавай ана боёшона меброян слишком ибад неуважения мекунанд. Ама дар инстаграм пешам да то хурдаги хали мебинишон со сторони изо мекашӣ ку уже изо мекашӣ. Мақсад ба фикри ту то ҳамин дараҷа ма пешакӣ қайд кардам гуфтам ки дар доираи менталитети худмон туғри бигирада трештоки мекунем. Мақсад ҳамин чиз дурустай дар назари ту ё ки бояд хеле слишком ибад набошад хай бо ту дар организация. Мақсад вақти фейс ту фейс мекунам вақти вазн кашида хеле слишком ибад чанд там хеле ролико ма дидам гапҳои безеб неуважение айҳад зиёди бад зиёди бад уже якад хитони ҳамисоз гуфтеси ку уже зиёди бад хиш автоматически иминои даму намезеба хеч хали мекунем мисол канама қадами юсуфуз фейс мекунем ами ё ақурат мекунем ами ё шапалоқ мезанам ай камера эс мебурам дастша мегирам ино дурустай. Мақсад ҳам чи хеле боша бояд на раз кади бояд даста нагири далши уже бояд кади ҳаму лицот қатира Ҳабиб ё Конор нашод спартимо бражиз не хас нашод спартимо бразиз ҳабиб меги не спартимо бражиз ҳабиб намеги не мақсад вобшим религия қати ҳабиб меги не религия қати ҳабиб дагия вобшим индустрия ё ки хаби ҳами савола беҷавоб мон меш ҳамоне ки мисол спортсмен Конор махлутона не ҳамчун спортсмен Конор ака байцо мумкин бисёрш ба кала нагира мисол ойли ки байцо 10 сомон буд баъде ки Конор бумад 100 сомон шид 100% ака ма ҳамчун барои чӣ гуфтам ҳамчун спортсмен Конор меги ки ҳамин любой кор ҳамун мисол вақтои пеш ҳами ҳабиб меза $17000 мегирифта не бачад 7 бой 8 бой зайгаи қак сум мегирифт не ки Конор бумад ҳамаи чали шид ҳамаи намуд خیلی لوبای جز مدروی کندر حبیب میگه یگون کسا مسی رونالدو کندر حبیب هیچ کی نام دیگه نمیگیره ماگرگر میدونی یک خیلی اگه و خودش هم ممکن بعضا سنی موفقیت خداوند خیلی میورد که خودت نمیفهمی از اگه پرسش که تو چی سنی همی اومدی وای میگم من نمیدونم من کاری خدمت کردم هم تو همین جا آمدم نه که همو آدم مقصد به نهایت سامش کلونای به نهایت سامی کلون گذاشتگی خلاصه همه کاری که ما میکنیم مثال یکاس بلوگر یکاس رسام یکاس معلم یکاس انا فوتبالیست یکاس بایست همه کار در نوبت خود برای سوم کار کنی برای که یک زندگی را پیش بری یک مبلغی کلام زندگی تا دوام بتی و بعد مقصد آینده بسازی انا آخران بایی که بریدی چند سوم گرفتی موین بغرض نالوگ بغرض مقصد قرض دادگیو نه قرض دو نه قرض دو ما دهی جنا میگیم که ما قرض مارزای میامونه میگیم لیکن به قرض همیای یا هم کی همه وقت سومی گرفتی نه هم سومی گرفتی از تو زمان کو 8000 موند با نیز بوری مقصد برای این بوی با ممکن 3000 یه قرض میشه ای بچا من خیمت یادسه ояндаш за то созай оянда бояд ҳамин фикр кунӣ ки мардак бури муин неважно хай чӣ хели сар шид чӣ хели сар нашид мақсад мо қатъи ка ҳатам гап задем ҳамун атмосферара чувствовать кардан дар кор буд ки ина худоро шукр чувствоватш кардӣ уверина ман хиёл мекунам ки хай саида намедонам саида мақсад наблюдат карда нестам боёша аммо сапернике ки якм зади бой доди мисол наи сапернике охирам и ай уку сар топо ба қувваттар буд сар топо ба фикри ма зуртар буд ира ки зади агар амурам камтар лагер медоштӣ хай гузаштада салавот дальше больше пеш ҳаракат мекунем иншоалло кира гуфтестанд кайда гуфтестанд не мака не мақсад организация пеш ҳамин чиз гавдем агар ки ма ҳози гум ки мара буди воям занг мезани гу ҷоша буд метан неки бояд ягон камтар ҳо тайёр шави мисол ки хали олмаибит сос шава ҳавои дига баромад кардан дар кор нестада ка ки результат шава барои вобши мардум барои одамое ки фарзандошона эмема дододаниянд барои ана падаро модаро барои бачаҳо ёше ки ҳамин чиза омаданиянд чӣ советшон метӣ ҳама вақт дар худшон боварӣ кунанд ва эҳтиёт кунанд якм ҳам гуфти ку ака якм дар одамизод дарс илм ин чизи якма ё вақте ки ҳамин чизо боша иншоалло ҳаракатҳо хеле хуб меша баъзе дар раҳои бад намерӣ
ҳамаи чиза худованд бо баракат метиҳад пешавӣ зур меша. Хондан якма. раҳмати калон ака ки дар барномаи мо иштирок кардем ва мо бесаброна победои шуморо боёи шуморо интизор мешем ва ҳамавақт муваффақият мехоҳем ба шумо. раҳмати калон, саломат Хуш бошед. омадед, брат. раҳмат барои файрокадагитон. Зинда бошӣ, брат. Ягон супоришит мо ҳам ҷаем. Зинда бошем бародаро. Ана дар барномаи оянда кира мехоҳем дидан, шумо эҳтиромона хоҳиш як одамеро бинависен, ана мо ҳатман файродаш мекунем ва дар бари ҳамон одаме ки мехоҳем дидан номи мавзӯъро ҳам бинависен, дар доираи ҳам мавзӯъ қатъи суҳбат мекунем. раҳмати калон. саломат бошед.